салом тамошобинони канали TOQI TV. Дар Узбекистон хатарноктарин вабои хитоӣ пайдо шуд. Доналд Трампро барои санҷиш бурданд. Конор Макгрегор касал шуд. Ҳама ин хабарҳо дар рафти барнома. Рафтем. вабои хатарноке ки айни ҳол дар тамоми дунё бар зидди ин беморӣ мубориза бурда истоданд ба Узбекистон омад. чӣ тавре ки вазорати тандурустии Узбекистон дар фейсбуки худ ва газета рӯ хабар медиҳад, субҳи 15 март шаҳрванди Узбекистон аз Фаронса баргашт ва ҳангоми санҷиш ӯ гирифтори ин беморӣ буд. ҳама нафароне ки ҳамроҳи ӯ дар самолёт буданд ва бо ӯ наздикӣ карда буданд, ба карантин бурда шуданд то ин ки пешгирӣ кунанд. аз рӯи хабарҳо ба ин беморӣ нафароне зудтар гирифтор мешаванд ки ба тозагӣ аҳамият надода, вазъи саломатии онҳо на он қадар хуб аст. дар шабакаҳои иҷтимоӣ хабаре баромад ки гӯё Доналд Трамп гирифтори ин беморӣ шуда бошад. Доналд Трампро барои санҷиш бурданд ва чӣ тавре ки хабар доданд ӯ сиҳат аст, яъне ин беморӣ да ӯ дида намешавад. дар баъзе наворҳо дидан мумкин аст ки онҳо бо даст салом намекунанд. бо таври шӯхӣ гӯем агар индист ки салом кардестанд. Конор Макгрегор дар твиттери худ гуфт ки аз ин намуди вабо зарар дид ва шумораи зиёди одамон фикр карданд ки худи Конор гирифтори ин беморӣ шудааст, аммо ин тавр нест. холаи Конор ба ин беморӣ гирифтор шуд ва аз дунё гузашт. аз ҳамин сабаб Конор дар твиттери худ гуфт ки дигарон вазъи саломатии худро нигоҳ доранд ва эҳтиёт кунанд, чунки ӯ аллакай аз ин вабо зарар дид. табибон инчунин мегӯянд ки ин беморӣ ба шахсоне зуд мегузарад ки вазъи саломатиашон хуб нест ва синни солашон калон аст. айни ҳол дар дунё тақрибан 157 000 нафар ба ин беморӣ гирифтор шудааст ва тақрибан 76 000 нафар сиҳат шудааст. рӯзҳои охир дар Хитой шумораи сироятшудагон бениҳоят кам шуда истодааст ва ҳатто духтурони чинӣ ба дигар давлатҳо барои кӯмак кардан дар табобати онҳо рафта истодааст. хайр дӯстон, ин буданд хабарҳои нав. саломатии худ ва аҳли оилаатонро нигоҳ доред. худованд нигоҳбони ҳар яктаи шумо. лайк монда ба канали мо обуна шавед то барномаи оянда. барои ёрдами канали мо силкаи зери видео буда да медонем регистратсия мекунем. бонус то 1400 рубл. и барои моро пешравӣ мешава аз шумо дастгирӣ. зинда бошед.